Ассалому алейкум дӯстон. Шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо имрӯз оиди бокси Саймумин Мадиев бо Игор Швед обзор омода кардем ва барои шумо худи ҳозир пешкаш мекунем. Ва пеш аз саршавии видеоролик аз шумо хоҳиш мекунам ки лайк азер кунед, чунки барои шабакаи мо зарур ва муҳим мебошад. Иуқа вақти шуморо намегирад, аммо барои пешравии шабакаи Taj MMA зарур ва муҳим мебошад. Бокси Саймумин Мадиев бо Игор Швед дар шабакаи Живая Стайл пешкаш тамошобинон гардид. Шумо метавонед аз ин шабака ба пуррагии ин муҳорибаро тамошо кунед. Бокси ҳарду инҳо аз ду раунди 2 дақиқаga иборат буд. Ҳамчунин дар ин муҳориба бекфис яъне зарба бо тобиши даст ва дигар зарбаҳо иҷозат дода шуда буданд. Раунди якум. Дар раунди якум ҷангварон бо зарбаҳои шадид набардро оғоз карданд ва дар дақиқаҳои аввал Швед ба пеш ҳаракат мекард, аммо зарбаҳои ӯ беҳадаф буданд. Пас аз ин ҷангварон боз ба рӯи ҳамдигар зарба мезаданд. Ҳамчунин дар кунҷи ринг Ризван Ашурмамадов ба Саймумин мегуфт ки ба шиками Швед зарба занад. Дар 30 сонияи охир Саймумин ба пеш ҳаракат кард ва бо дасти чапу рост ба рӯи Швед зарба зад. Аммо пас аз зарбаҳо онҳо ба ҳамдигар мечаспиданд ва Артём Тарасов ки довари ин муҳориба буд, онҳоро аз ҳамдигар ҷудо мекард. Дар сонияи охир Саймумин бо дасти чап ба рӯи Швед зарба зад. Швед бошад бо дасти рост ба рӯи Саймумин ва ҳамин тавр раунди якум ба итмом расид. Раунди дуюм. Дар раунди дуюм Швед бо як зарбаи на он қадар сахт муҳорибаро оғоз кард, аммо пас аз ин силсила зарбаҳоро аз дастони Саймумин ба рӯи худ қабул кард ва дар ин лаҳзаҳо сониасанҷони Саймумин мегуфтанд ки ӯ аллакай худашро гум кардааст ва дигар ҷангро идома дода наметавонад. Дар 1 дақиқа ва 30 сония мондан боз мо шоҳиди силсила зарбаҳо аз тарафи Саймумин гаштем. Ҳамин тавр то рафт вақт кам мондан мегирифт, вале дар 1 дақиқа мондан Саймумин аз сари Швед дошта аз поён бо ҷебҳои вазнин ба рӯи Швед зарба мезад. Дар 50 сонияи охир Саймумин Шведро дар як кунҷ дошта зарба мезад, аммо Швед бошад бо як зарбаи боваринок ҷавоби зарбаҳои Саймуминро медод. Хуб дӯстон, дар ин бокси варзишӣ Саймумин Мадиев ғалабаро ба даст овард. Пас аз ин Артём Тарасов аз Саймумин пурсон шуд ки ту нияти нокаут кардани Шведро доштӣ, аммо чӣ сабаб гашт ки мо ин нокаутро надидем? Дар ҷавоб Саймумин гуфт ки дар ҳақиқат ҳеҷ чиз оиди ин гуфта намехоҳам, аммо мураббии ман хуб медонад ки ман як ҳафта шуд аллакай машқу тамрин накарда истодам ва дар пресс-конференсия ман прахо даромадам, яъне ҳолати гузариш. Дар ҳамон ҷо қабурғаи ман дар кард. Бешубҳа ҷароҳати вазнин гирифтам, аммо ҳеҷ кас намедонад. Оиди рақиб гуфтаниам ки хуб аст, бигзор барои футболбозӣ машқу тамрин кунад, гуфт Саймумин Мадиев. Ризван мураббии Саймумин оиди муҳориба фикроша чунин баён кард. Игор дар ҳолати росто яъне стойка истодагарӣ намуд ва зарбаҳоро бармегардонд. Ту худат ҳама инро шоҳид гашти Артём ва ту ин гуна муҳорибаи шадидро интизор набудӣ. Саймумин ба хафо неву фақат ба пеш қадам мемонд ва аз силсила зарбаҳо истифода мебурд, вале лаҳзаҳое буданд ки ӯ низ зарба мехӯрд. Ин аз он буд ки ман ба ӯ гуфтам ки ту нигоҳ кун ба қабурғаи ту зарба назанад, чунки қабурғаи ӯ ҷароҳат бардоштааст ва 4-5 рӯз мешавад ки тамоман машқу тамрин накарда истодааст. Аз ҳамин хотир мо аз муҳориба розием, гуфт Ризван. Артём баъд аз ин аз Швед пурсид ки оянда чӣ кор мекунӣ, акнун ба футболбозӣ машғул мешавӣ? Швед гуфт футбол ё хоккей фарқе надорад. Як моҳ тамоман машқ накарда будам. Нафаскашӣ мушкил буд. Ба Саймумин миннатдории худамро баён карданиям. Ӯ беҳтарин аст. Ман ин гуна зарбаҳоро аз ӯ интизор будам. Ӯ ҷанговари касбӣ мебошад. Ҳамин тавр дӯстон ин муҳориба дар ҳамин ҷо ба охир расид. Ҷанговари тоҷик Саймумин Мадиевро бо лақаби Метро Люблино бо ин ғалаба табрик мекунем ва пас аз он бошад гуфтаниям ки тезтар ҷароҳатат шифо ёбаду барқарор шавад ва мо боз туро дар майдони набард бо ғалабаҳои навбатӣ бинем. Хуб дӯстон, шумо оиди ин муҳориба чӣ фикр доред? ҷавоби худатонро ҳатман дар зери видео нависед. ба шабакаи мо обуна шавем ва зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён кардана фаромӯш насозед, чунки ҳама вақт абзору хабарҳои поп ММА-ро бо забони тоҷикӣ мо пешкаши шумо мегардонем. То видеоролики навбатӣ, хайр.